Хуб, дӯстони гиромӣ, мавзӯи дигар атрофи бозии дигари марказии давр аст. Ин албатта рақобати дастаҳои Тоттенхем ва Ливерпул мебошад, ки мову шумо як набарди бисёр пуршиддатро дидем. Агар мо омори XG дастаҳоро ба ҳам муқоиса кунем, тафовут он қадар зиёд нест, вале ин бозӣ воқеан ҳам як набард, як ҷанги ҳақиқӣ буд, ки шурӯъ шуд аз ҳамон бархурдҳо байни бозигарон ва тавре мо дидем, дар рафти нимаи якум аллакай Хави Симонс вақте зидди Вирҷил ван Дейк қоидаи бозиро вайрон кард, аз майдон хориҷ карда шуд. Аммо ҳолатҳои дигаре буданд, ки сармураббии дастаи Тоттенхем аз онҳо норозигии шадид кард, махсусан лаҳзаҳое, ки довар иҷозат намедод баъд аз як қоидавайронкуниҳои кӯчак ҳуҷумҳои дастаи Тоттенхем идома ёбад. Хуб, мебинем, ки Ливерпул боз ҳам дар сафар, дар майдони хонагии Тоттенхем муқобили ин тим пирӯзӣ ба даст меорад ва мехостам дар идома маҳз ҳамин мавзӯъро баррасӣ кунем. Хуб, аввалан фикри Имонбекро бишнавем дар ин бора. Масъалаи Ливерпул ҳамин, ки бубинед, ман фикр мекунам, ки агар ки корти сурхи Хави Симонс намешуд, ман бовар надорам, ки Ливерпул бо чунин натиҷа рақобатро ҷамъбаст мекард. Бубинед, айни ҳол дар сафи Ливерпул ҳам, чугунае ки Фирдавс ишора кард, талафотҳои кадрӣ вобаста ба баргузории Ҷоми миллатҳои Африқо ҳастанд. Бисёр таъсироти назаррас мерасад вақте ки дар набудани Салоҳ. Ва умуман Хави Симонс воқеан ҳам ба қавле дастаи худро дар ҳолати бисёрам вазнин қарор дод. Ва бубинед, новобаста аз оне ки Тоттенхем 10 нафара буд, онҳо то ба охир муборизаи хуб бурданд ва онҳо имкони ҳатто бо мусовӣ ҷамъбаст кардани рақобатро ҳам доштанд, вале то ҷое барои Ливерпул бахтбаландиам мадад кард. Ва Ливерпулро новобаста аз он ки аллакай Александр Исак ҷароҳат гирифт, Муҳаммад Салоҳ нест, онҳо бояд новобаста аз ин мушкилот мубориза баранд ва вазъиятро ислоҳ кунанд. Бубинед, аллакай сароғози мавсим то ҳозир холҳои зиёдеро аз даст доданд ва дастаи дифоъкунандаи қаҳрамон новобаста аз чунин мушкилот бояд ки як вазъи дурустро пайдо кунад. Ва аллакай тибқи хабарҳо Антуан Семеньо метавонад дар зимистон аллакай ба онҳо пайвандад ва маҳз ҳамин тағйиротҳои кадрии зимистонӣ барояшон то ҷое, ман фикр мекунам, мадад карда метавонанд. Бале, ва Иномиддин, ҳамин ҷо як пурсиши дигар аст дар мавриди он, ки зиёд гуфта мешуд, ки ҷуфти Виртс бо ҳамлагари нав Александр Исак чандон самарабахш нестанд, аммо голи якумро маҳз онҳо ба вуҷуд оварданд. Виртс пас доду, Александр Исак бошад ба задани гол даст ёфт ва баъдан як осеби бисёр вазнин гирифт дар ҳамон ҳолат. Хуб, пеш аз ҳама ин вазифаи онҳо аст, ки ҳамин корро кунанд, яъне гол бизананд ё пеналти кор кунанд ё ҳар чизи дигаре ки набошад. Вале баъд аз ин ки тақрибан ними аз мавсим паси сар шуду ва аввалин ассисти худро анҷом дод Виртс, ин воқеан монанди ҳамун талафотҳое, ки Имонбек гуфт, як талафот аст барои Ливерпул. Бозигаре мисли Виртс, нобаста аз ин ки дар Англия мутобиқ шудан барои баъзе аз бозигарон хеле душвор аст, аммо бояд барвақт ин корҳоро мекард. Ва дигар мухлисони дастаҳои дигар, ҳоло Тоттенхем ва мухлисони ин дастаро сарзаниш ҳам карданд, ки чаро иҷозат доданд, то Виртс аввалин ассисти худро дар Ливерпул анҷом дод. Аммо дар набудани Салоҳ, дар ҳоле ки Арне Слот дастаро тағйир дода истодааст, бозии ин тимро дигар карда истодааст ва баъзе вақт мо мебинем, ки Экитике бо Исак яку якбора ба майдон оварда мешаванд, дар чунин вазъият дигар ғайр аз онҳо кӣ бояд ин корро кунад? Агар Арсенал бошад ё Арсеналро агар мо муқоиса кунем бо ин даста, пас Арсенал тамоман системаи дигар дорад. Масалан, он ҷо бештар вазъиятҳои стандартӣ кор медиҳад барои дастаи Арсенал. Аммо Ливерпул бар ин як дастае, ки ҳамеша тақрибан 10 соли охир, аз давраи оғози фаъолияти Клоп ба ин тараф, ҳамеша бо прессинги баланд бозӣ мекунад. Фикр мекунам, кори асосиро бояд ҳамин бозигарони хати нимҳимоя ва ҳуҷум, махсусан дар лаҳзаи задани голҳо аз рафти бозӣ, ҳал кунанд. Ва агар чунин кор на дар ин бозӣ, яъне на дар як бозӣ, балки боз ҳам ҳамин тавр такрор шудан мегирад, пас Арне Слот ҳам исбот мекунад, ҳам худаш барои худаш мегӯяд, ки ман аз Салоҳ зудтар баромадам инҷо ва ман бо дар курсии эҳтиётӣ шинондани ӯ ва дар ҳайат бештар ба ин бозигарон ҷой додан оҳиста оҳиста ба натиҷаҳо расида истодам. Вале як чиз дигарро ман мехоҳам инҷо ба хотир биёрем дар бораи суханҳои Имонбек, ки болотар ишора кардам. Набудани Муҳаммад Салоҳро дар ҳайати Ливерпул ҳоло талафот мешуморад ин дар барномаи қаблӣ фикраш дигар. Бале, набудани Салоҳ як хушбахтӣ буд барои Имонбек ва барои Арне Слот дар дастаи Ливерпул. Ҳамеша аз ин чиз истиқбол мекард, аз ин хулосаи Арне Слот. Вале ҳоло дар ин барнома ман намедонам, чӣ иваз шудааст, ки Салоҳ ба шояд дар шаби гузашта дар бозии Миср ӯ гол зад, Мисрро ба ғалаба расон, шояд ҳамин чиз Ҳоло Имомбекро маҷбур кард, ки дар ин барнома набудани Салоҳро талафот бигӯяд. Ман нафаҳмидам. Ман аслан на ба пирамида кор дорам, на ба Миср. Ман аслан намехелам ки дар бораи пирамида нест, дар бораи набудани Салоҳ ва талафот аст. Дирӯз офтоб тобон аст, вазъият ҳам ранги бод ҳаво дигар мешавад ва мавқеъро иваз кардан инам як андешаҳо метавонад ки ҳар лаҳза иваз шавад. Бениҳоят сахт сарзаниш мекард Муҳаммад Салоҳро Имомбек дар барномаҳои қаблӣ. Дар масъалаи Салоҳ, дар масъалаи дастгирии дилхоҳ мураббиёни футболи дунёии сайёраи мо, ман дар ҳамаи ҳолат мураббиёнро тарафдорӣ мекунам ва он кори номаъқуле ки Салоҳ карда буд, албатта ман ҳозирам аз суханои худ умуман камбек кардани нестам, ранге ки шумо мисол як тоифа бузургон ин корро доим мекунед, лекин ман масалан он сармураббие ки дар чанд соли охир дар Манчестер Юнайтед кор кардан, шумо тарафдорӣ кардан метавонед он дастае ки дар нисбати дастаи Манчестер Юнайтед доштанд? Масалан Ралф Рангникро овардан, шумо дар одам ҳаст ки тарафдорӣ карда будед, гуфта будед ки масалан ин метавонад, ин мураббӣ мактаби олмонро, футболи олмонро гузаштааст, метавонад ки ин хел кунад, он хел кунад, вале чанд мураббие ки овардан, онҳо кор кардан натавонистанд. Ҳатто андешаҳо ё бале, система ё тактикае ки дар дастаи Манчестер Юнайтед ҷорӣ кардан, гуфтанд ки нодуруст. Чанд лаҳза пештар гуфт ки ман ҳамеша мураббиҳоро тарафдорӣ мекунам. Пас инҷо дар бораи Манчестер Юнайтед гап не гуфтан накор ки дар Ливерпул ман мураббиҳоро як тарафдорӣ масъаларо ба мекунам. қавли нимкола накунем, баъдан дар масъалаи дигар. Ба навбат ин хеле ин мураббиҳо ҳамаш як масъала аст. Чхеле Парез гуфт бо арзи салом ва адаб барномаро оғоз кард, биё бо адабона шурӯъ мекунем. Одоби баҳс бо адабона, бо арзи салом ва адаб. Хуб, марамат андешаи масъалаи Салоҳ хел ки вазъият дар масъалаи Салоҳ хел буд ки аз ҳамин майдон баромаду ким кадом хабарнигоре ки бо ӯ вохӯрд, дар ӯ интервю дод, суханҳои дағал гуфт дар яъне шояд ҳамин таъсир расон ки дар бозии баъдӣ ӯро дар ҳайати аз захира Салоҳро хуб карданд, Салоҳро хуб карданд ки аз ҳайат берун карданд вақте ки нисбати сармураббӣ аз ҷониби бозингар аввал аз ҳайат берун шуд ва баъдан дар бораи сармураббӣ ӯ гап зад. Бубинед, не, ӯ гап зад баъд аз ҳайат берун карданд. Аввал дар ҳайати захиравӣ буд, ба майдон набаромад. Се бозӣ, чор бозӣ дар аз ҳайат берун пас аз ханҳояш бо Интер карда буданд. Ӯ ба Интер, танҳо дар як бозӣ пас аз парвоз сармураббӣ шурӯъ накард. накард, пас аз сухан буд дар мавриди сармураббӣ. Баъдан аз ҳамагон узр пурсид, вазъият тоғрӣ гирифт. Баъд аз оне ки ба бозӣ ворид шуд, баъд пеш аз рафтан ба ҷоми Африқо ӯ маъзарат хост аз инро расонаҳо нав инъикос карданд. Маъзарат ҳамон вақт пурсидагӣ буд. Чӣ гапе ки дар утоқ либосазкунӣ мешавад ку, Иномиддин ба ман ту намегӯянд. Дар утоқ либосазкунӣ чӣ гап коре мешавад, барои ман ту хабар намегӯянд. Парвиз Муҳаммадамин дар намегӯянд. Ҳоло ҷаҳон ҳамин гуна дар ҷаҳон live дар шабакаҳои иҷтимоӣ аст, дар интернет аст. Иномиддин Фабритсио Романо Имомбек Шодибекзод. Масъала ҳамин ки масъала варианти тоҷикӣ. Ман тарафдори Арне Слот дар ҳамон вазъият будам, дар ҳамон вазъият номаъқулӣ кардагӣ буд Салоҳ, вале аз лиҳози чӣ талафот аст барои Ливерпул. Салоҳ аз ҳисоби фигураи хос доштан, аз ҳисоби хизмати бузург кардан барои Ливерпул. Айни ҳол бибинед, яъне дар гузашта хизмати бузург карда буд, дар гузашта ӯ фигураи асосӣ буд. Айни ҳол ҳам яке аз сермухлистарин бозингарон дар сафи Ливерпул аст, эҳтиромаш мекунанд. Вақте ки Исак аз нигоҳи тактикӣ фикр мекунед барои Салоҳ дар кор аст ё не? Не, дар ҳамин мавсим ҳало айни ҳол мо таъсироти бузурги Салоҳро надидаем. Инро дар як бозие ки ӯро дар бозие ки не, дар мавсими ҷории Премер-лигаи Англия ба истиснои ҳамон як бозӣ, як паси голие ки карда буд, аз голи задаи дишабаи Салоҳ дар ҳайати мунтахаби Миср ду нафар нороҳат шуданд, яке Имомбек, дигаре Каракер, дигар ҳама хурсанданд. Он мусобиқа куллан дигар аст. Дар он мусобиқа бибинед, вақте ки мунтахаби Миср бозӣ мекунад бо ҳарифи худ, танҳо дар 90+2 дақиқа ба як азоб машаққат гол мезанад ва голро Салоҳ мезанад. Ва голро ман намезанам ку Салоҳ Миср ғалаба мекунад бо голи задаи Салоҳ. Не, табиист ки албатта Салоҳ дар Миср гол назанад, дар Ливерпул гол назанад, дар куҷо гол мезанад? Дар Базел гол намезанад ку. Дар Базел ҳам зада буд вақте ки. Хуб, Имомбек, ба ҳар ҳол ба ҳамин баҳс биёед бо як саволи умумӣ нуқта мегузорем. Салоҳ мавсими гузашта таҳти роҳбарии Арне Слот беҳтарин натиҷаро нишон дод, ҳам аз нигоҳи оморӣ, ҳам аз нигоҳи бозӣ, ҳам аз нигоҳи таъсире ки ба Ливерпул дошт. Ин мавсим баргашта метавонад ё ин ки бо ҳамин гӯем корномаи ӯ дар Ливерпул ҷамъбаст мешавад? Дар ин масъала ин як сухани тахминӣ хоҳад буд, пешгӯӣ кунанда хоҳад буд. Дар ҳамин ҳолат айни ҳол на бузургии Иномиддин кор медодад, на тахминҳои дақиқу нодақиқи ман. Дар ин масъала ҳамин хел гуфтан дар кор аст. Дар мавсими ҷорӣ Салоҳ умуман бозиш то ҳоз кор намедиҳад дар худи ҳамин Премер-лигаи Англия агар мо бигирем. Барои чи дар вақте ки мо ҳисоб-китоб кунем, дар ҳамон бозиҳое ки Салоҳ дар захира буд, натиҷаҳои Ливерпул баръакс беҳтар шуданд, валекин мумкин аз ҷоми Африқо биёяду беҳтар шавад. Ин чизро мо аз ситораву аз осмонҳо пешгӯӣ карда наметавонем. Вале ба фикри ман агар ки ҳамин хел вазъияти Ливерпул бе Салоҳ бозиш барқарор рафтан гирад, Салоҳ мебиёяду онро пурратар кунад, ба фоидаи даста мешавад. Валекин дар сурати дуруст нагирифтани кор, яқинан, албатта, ки ӯ хеле аз даста тобистон меравад. Мехоҳам илова кунам инҷо. Ҳоло Исаак осеб гирифт ва ман бовар дорам, ки баъд аз бозгашти Салоҳ ҳатман Арне Слот ба ӯ эҳтиёҷ хоҳад дошт. Не, маҷбур аст, албатта, ки Лекин трансфери эҳтимолие, ки ҳаст, харидории Семеню, ман фикр мекунам, маҳз ба ҳамон хотир аст, ки ҷои Салоҳро пур кунад. На, дар мавриди Салоҳ ман чунин андеша дорам. Бубинед, Салоҳ дар чанд бозиҳо иштирок накард ва дар Ливерпул ҳамин гуна як муҳокима мешавад миёни мухлисон ва ҳамчунин миёни он нафароне, ки дастаи Ливерпулро пайгирӣ мекунанд. Муҳокима мешавад, ки ин тағйири насл аз ҷониби Арне Слот мебошад, яъне ки ивазшавии насл ва эҳёи навини дастаи Ливерпул. Ҳамин гуна лоиҳа доранд дар дастаи Ливерпул ва бояд бидуни Салоҳ, бидуни он бозингароне, ки дар тӯли чанд соли охир таъсиргузор, ҳамон бозингарони таъсиргузор бошанд, бояд ҷои онҳоро дигарҳо бояд пур кунанд, чунки аллакай синну соли бозингарони қаблӣ дар ин ҷо нақши асосӣ мебозад. Ва Арне Слот ҳам ба ҳамин баҳона мехоҳад, ки системаи дастаи Ливерпулро иваз кунад ва барои ивазкунӣ барои ӯ вақт додан аз ҷониби дастаи Ливерпул. Ва чунин сару садоҳо ҳатман дар вақти иваз шудани насл, дар вақти иваз шудани система ҳатман ки ба вуҷуд меояд. Дар таърих ҳам мо Муҳаммад Салоҳро ёд дорем, ки бо Юрген Клоп чанд маротиба, ҳатто ки дар вақте ки шартномаи ӯ ба вақти анҷом расидан меомад ё ин ки вақти бозӣ кардан намедод барои ӯ, ҳатман ки ӯ муноқиша мекард. Ин хислати Салоҳ аст ва ин хислати худро боз ба Арне Слот ҳам нишон медиҳад. Вале системаи асосӣ, он чиз, лоиҳаи асосие, ки ҳоло дастаи Ливерпул меравад, ин тағйир додани системаи дастаи Ливерпул аст, ки аз ҷониби Слот мешавад ва роҳбарият ба ӯ бовар карданд. Ҳар чизе, ки ӯ мегӯяд, ҳатман ҳамон мешавад. Дигар Салоҳ ҷанг мешавад, нозу нуз мекунад, чӣ мешавад, ягон нақши асосӣ бозӣ намекунад. Гапи номидӣ намешавад дар масъала. Ягон чиз намешавад. Салоҳ аллакай бояд вуҷуд дар вуҷуди худ худро таслим кунад, ки кори ӯ дар як футболбози зурро бигӯед, ки масалан бо як бо сармураббиаш ҳамеша хуб буд ё нофаҳмӣ надошт. Кадом дилхоҳ футболбози зур вақте ки ба курсии эҳтиётӣ мешинад, ҳатман ӯ норозигӣ баён мекунад, мисли Роналду Пирс Морганро меҷӯяд барои Роналду ҳар рӯз баҳс мекард, ҳар рӯз ҷанҷол мекард, вале ӯро ягон вақт дар курсии эҳтиётӣ ҳам ҳамин гуна буд, Месси ҳам ҳамин гуна, ҳама ҳамин гуна буд. Кадомаш дар курсии эҳтиётӣ ин қадар зиёд нишаста буд? Як мисол буд. Набуд, қариб ки набуд. Худи Роналду. Роналду ашк мерехт аз зиёд шиштан дар курсии эҳтиётӣ, вазни зиёдатӣ гирифта буд аз бозӣ. Вале унҷо масъала тамоман дигар буд, инҷо масъала дигар аст. Инҷо воқеан ин қадар бозингарони навро овардан, иваз кардани система. Тенҳаг ҳам мехост, ки системаро иваз кунад ва бе Роналду дастаи худро созад, аммо масъалаи Роналду дар Манчестер Юнайтед, ҳанӯз пеш аз омаданаш дар Манчестер Юнайтед аллакай мураббиҳо, штаби мураббиҳо, аммо ҳайати мураббиҳо омодагӣ дида буданд, ки ҳатман бар муқобили ӯ мубориза мебаранд. Ин хоҳиши роҳбарияти даста буд. Хоҳиши роҳбарияти даста аз хоҳиши мураббиҳо фарқ дошт. Ин чизро ҳама медонист, дар расонаҳои иттилоотӣ ҳар дар мавриди ин менавиштанд. Вале ба гуфти шумо, дар Ливерпул роҳбарият сармураббиро дастгирӣ мекунад. Як чизи аҷиб дигар ин аст, ки ҳоло ки аст ҳамон ҷои иваз мекардагӣ нафаре, ки масалан ба ҷои Салоҳ бояд бозӣ кунад? Семеню ё ҳар каси дигар? Семенюро харидорӣ мекунанд. Нест ин нафар. Аввал биёяд ҳамон нафар, мо бинем, ки масалан ё дастаи Ливерпул худаш бинад, ки воқеан арзанда аст, пас оҳиста оҳиста Салоҳро, мисле ки Энрике бе Мбаппе бозӣ кардани ПСЖ-ро аз мавсими гузашта, вақте ки он ҷо Мбаппе оғоз карда буд, баъд оҳиста оҳиста ҳамин корро кардан мегирад. Вақте ки Дембеле, масалан, Кварацхелия ва дигарон дар ПСЖ хуб бозӣ карданро шурӯъ карданд, оҳиста оҳиста бе Мбаппе бозӣ мекард Луис Энрике, ба хотири оне ки даста одат кунад дар набудани ин футболбозе, ки 10 сол аст ПСЖ-ро пеш мебарад. Ва ҳоло дар Ливерпул ин чиз умуман дида намешавад. Касе нест, ки масалан ба ҷои Салоҳ хуб. Агар Салоҳ нест, Вирц нафаре аст, ки умуман дар майдон ягон кори муфид барои даста карда наметавонад. Агар кори муфидам карда натавонад, вале маълум аст, мушоҳида мешавад, ки атрофи ӯ дастаро сохта истоданд. Лоиҳаи навбатии Ливерпул дар атрофи Флориан Вирц сохтани даста аст. Ино ҳамон қадар нақша дорад. Вале мушкилӣ танҳо аз як тараф намешавад, аз тарафи сармураббӣ ҳам ҳатман кадом як мушкилӣ ё нофаҳмӣ. Ман гуфтам, ки вақте ки система иваз шуд, ҳатман бархӯрдҳо ба вуҷуд меояд, андешаҳо дигар мешаванд, бар зидди андешаҳо. Сабаб ҳамин буд, ки гӯё ки Вирц яке аз нафарони ояндасоз баъди Салоҳ, ивазкунандаи эҳтимолӣ аст. Ин чиз ба Салоҳ писанд наомад. Салоҳ ҳам боши, агар Роналдо боши, Месси боши, ягон вақт аз футбол меравӣ, ки бояд қабул кунӣ ин чи вазъиятро. Ҳам фазоро қабул кардан дар кор аст. Бубинед, рост мегӯяд Иномиддин, аз як тараф Семеню айни ҳол нест, лекин биёед муқоиса мекунем оморои Вирцу оморои Салоро дар ҳамин мавсим, дар як мавсим. Ба мавсимҳои дигар кор намегирем. Мавсимҳои дигар Вирц дар Байер буд, дар дигар ҷо буд. Ҳар душ қариб як омори баробар доранд. Умуман ҳардуш мавриди фишор қарор гирифтанд, мавриди танқид қарор гирифтанд ва дар ҳамин ҳолат сармураббӣ чӣ кор кунад? Ӯро дар захира намонад, албатта вазъро дигар кардан дар кор аст. Монанд бо худи Виртс ҳам буд, чунки чанд бозӣ ӯро пайдарҳам дар ҳайати захиравӣ нишонданд. Хуб, ин мавзӯъро ҳам хеле муфассал мо баррасӣ кардем, дӯстони гиромӣ.